дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. олмон барои тоҷикистон ваксинаи ройгон медиҳад. натиҷаи гароншавии созишворӣ дар хуҷанд 90 автобус аз ҳаракат монд. ҷасади халабони чархболӣ ки дар ванҷ суқут кард ҳамоно дар ҷои ҳодиса дармондааст. хеле зуд лукашенко дар бораи каноравияш аз мақоми президентӣ ва ҷойгузинаш. ҳамла ба қасри аҳмадшоҳ масъуд, ҳамлаи толибон ба вулусволии обшори панҷшер. бо шарҳи ин ва дигар хабару рӯйдодҳо бо шумо ҳастам. мартаба раҳмон ва салом. олмон миллионҳо вояи ваксинаи коронавирусро ба кишварҳои рӯ ба тараққӣ аз ҷумла ба Тоҷикистон тақдим кард. дар ин бора намояндаи девони вазири олмон улрики демир ба брифинг изҳор дошт. дар маҷмӯъ олмон ба 5 кишвар тақрибан 30 миллион вояи ваксини астразенеса интиқол медиҳад. ваксина ба Афғонистон, Судан, Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Эфиопия интиқол дода мешавад. демир инчунин гуфт ки ваксинаҳо ба кишварҳо тавассути барномаи ковакс фиристода мешаванд. ёдовар мешавем ки барои эмгузаронии аҳолии Тоҷикистон аз манбаъҳои гуногун беш аз 4 миллион вояи дорӯи хориҷӣ гирифтааст. ҳамин тариқ дар кишвар аҳолӣ метавонанд бо ваксинаи чини коронавак, астразенесаи Англия, Шветсияи истеҳсолоти Ҳиндустон ва Модернаи Амрико эм кунанд. дар кишвар инчунин масъалаи таъмини ваксини русии Спутник 5 баррасӣ мешавад. тибқи созишнома ба Федератсияи Русия он ба Тоҷикистон низ ройгон дода мешавад. абдуҷалил бобоҷонов, роҳбари тадқиқи лоиҳаи рушди нақлиёти ҷамъиятии нақлиёти мусофиркаши хуҷанд, дар суҳбат ба Спутник Тоҷикистон вазъи ба амал омадаро шарҳ дод. ӯ таъкид намуд ки болоравии нархи сӯзишвории дизелӣ ба ҳолати бе ин ҳам хароби иқтисодии корхонаи онҳо таъсири амиқи манфӣ боқӣ гузоштааст. ҳоло арзиши сӯзишвории дизелӣ назар ба як моҳи қабл 1 сомониву 30 дирам боло рафта ба 9 сомониву 30 дирам баробар шудааст. болоравии нарх дар муқоиса ба аввали соли ҷорӣ беш аз 35% рақам зада мешавад. бобоҷонов мегӯяд, болоравӣ бо суръати арзиши сӯзишворӣ ба фаъолияти корхонаи мусофиркашонии хуҷанд таъсири амиқ расонидааст. ӯ иброз намуд ки то ин замон даҳҳо ронанда бо сабаби саривақт пардохт нашудани маош корро тарк намуда ба муҳоҷират рафтанд. дар ҳар шаҳри ҷаҳон ҳаракати автобус хароҷотбор аст. аз сабаби набудани маблағи кофӣ таъмири автобусҳо ба иҷро нарасида боқӣ мондааст. маоши баъзе ронандаҳо ҳам саривақт пардохт карда нашудааст, изҳор кард бобоҷонов. бо гузашти 5 рӯза аз садамаи чархбол дар ноҳияи Ван ҷасади Сергей Тюнин, халабони ин чархбол дар баландии 5000 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад. агенти ховар аз қабли сухангӯи кумитаи ҳолатҳои фавқулода менависад ки ин niҳоду дигар вазорату идораҳои дахлдор кӯшиш мекунанд ки ҳарчи зудтар ҷасади халабони ҳалокшударо ба Душанбе интиқол диҳанд. суқути чархболи Ме-8 ки ба нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон тааллуқ дорад, рӯзи 4 август дар ҳудуди пиряхи Хирсон ки дар дараи Абдулқаҳори ноҳияи Ван ҷойгир мебошад иттифоқ афтод. дар натиҷа халабони чархбол Сергей Тюрин ба ҳалокат расид ва 4 нафари дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. ин чархбол барои интиқол додани сайёҳони рус ки ҳангоми боло шудан ба пиряхи Фетченко дучори мушкилӣ шуда буданд ба ноҳияи мазкур парвоз кард. дар чархбол 5 сарнишин қарор доштанд ва соати 12:10 аз назари радар нопадид шуданд. баъдан маълум шуд ки чархбол дар қаламрави пиряхи Хирсон ки дар дараи Абдулқаҳори ноҳияи Ван ҷойгир аст дучори садама шудааст. зимнан рӯзи 6 август бо кӯмаки чархболи Ме-8 10 нафар, 6 нафар сайёҳони Русия, 2 нафар аз ҳайати экипажи чархболӣ суқут карда ва 2 корманди ширкати сайёҳии Помирпек ба шаҳри Душанбе оварда шуданд. ҳамаи ин 10 нафар ҳоло таҳти назорати табибон қарор доранд. президенти Беларус Александр Лукашенко гуфт, дар ояндаи наздик метавонад аз мақоми роҳбарии кишвар канор равад. раис ҷумҳури Беларус зимни нишасти матбуотӣ изҳор дошт ки дар мавриди санаи дақиқ ҳадс задан зарурате нест. ба суол дар мавриди ҷойгузинаш Александр Лукашенко аз нафари мушаххасе ном набурд, танҳо шумораашонро баён дошт.
او گفت 15-20 نفره را می‌بیند که می‌توانند تا به سطح راهبری دولت رشد کنند. اینچنین راهبری بلاروس تغییرات به قانونگذاری کشور را وارد نمود که مسائل اداری را در صورت کشته شدنش غیر قابل کار دانستنش یا فوتش بر اثر بیماری تنظیم می‌کند. جنگجویان طالبان به منطقه آستانه کلانی و لوسوالی آبشاری پنجشیر که در مرز با ولایت لغمان جایگیر است حمله کردند. اطلاع داده سپوتنیک افغانستان در استناد به روزنامه پژوا. محمد سهراب والی آبشار گفت که طالبان از سر کوههای آستانه کلان به سوی نیروهای دولتی و خشیس‌های مردمی راکت شلیک نمودند و سپس دو طرف درگیر جنگ شدند. به گفته وی تا حال درباره تلفات جانی خبری نیست. موحدین یک ساکن آستانه کلان به خبرگزاری پژوا افغانستان گفته است که زدوخوردی مسلحانه در منطقه آستانه کلان بین جنگجویان طالبان و نیروهای امنیتی ادامه دارد. در همین حال وی قید کرده است که تا حال خبری درباره تلفات دو طرف در دست نداشته است. همزمان سخنگوی طالبان ذبیح الله مجاهد گفت که طالبان بعضی این منطقه را تحت نظارت خود گرفته به مرکزی ناحیه نزدیک شدند. مقامات محلی در پنجشیر این ادعا را رد می‌کنند. در همین حال سپوتنیک افغانستان از سقوط مرکزی ناحیه تخار شهر طالقان خبر داد. این منطقه پر را به زیر کنترل طالبان گذاشته است. شنوندگان عزیز، همینجا میرسیم به فرجام برنامه اطلاعاتی خبر. تا برنامه‌های دیگر تن صحت و خانه آباد باشید. خیر. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش.